Ина акай Зафар. Ина ҳазор раҳмат ба ҳама. Ина ҳама бародаро. Садин аэропорт. Салом алейкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастен. Бародаро зинда бошен. Зинда бошен бародаро, ҳурмат мекунен, эҳтиром мекунен. Худованд баракатон та, Худованд хайре каагитона. Парвардигори меҳрубон 10 карата шумо да бар бигардона. Алҳамдулиллоҳ ки ина бародара имрӯз роҳӣ кардан аз Тоҷикистон, аз шаҳри Душанбе буд. Бо як бори дигар мегӯм, Худованд ҳамата нигаҳбон боша бародаро. Дар ҳаққи бародар дуо кунен. Ана алҳамдулиллоҳ ки 150 000 ҷамъ шида буд, хай камтар капекш қатида. Ман ҳамита пурсидам бародаро, маро нагуфтам ки маро мақсад скрин ки мара бигӣ бимон. Ман бародарои азиз, ман чизе ки картаи ҳамвора мемонам, ма лично ма картаи хидма намемонам бародаро. Чизе ки ма картаи ҳамвора мемонам, ма баъзе видеоҳомда даже намепурсимшон. Барои чӣ ки барои ки бародаро ма чизи ҳамун мардакора худшона мемонам. Вай бародарша айдаст додагия бародаро, ӯ да дигар неважно чанд сум ҷамъ шуда ё ки чӣ хел ҷамъ шудагия. Ман лично ҳамита фикр мекунам. Ман хидма дар ма рости гап гум наметавонам, ма гум ки ана ту мара бигӣ, ита кунӣ, ту мара. Барои ҳамқа бародаро ҳамин қадар сум ҷамъ шудагия, Худованд баракатон та, зинда бошен, саломат бошен. Хай ягон зубори хеле ягон касалӣ боша, ягон чӣ боша, можно иёша можно ки бигем ки бародаро нами хеле нами хеле что инам қадар сум ҷамъ шудагия. Не ки ҳамиштам алҳамдулиллоҳ ки ёрдам карден. Худоро шукр, Худованд баракатон та, Худованд хайри кагитона ба даргоҳаш қабул кунад. Парвардигор дар хонадонтон файзи бараката бирезона. Баъд масъалае ки бародаро гуфтем ки карта ба номи вай як апашка меброяд, ӯ апамон ана янгамон мешавад. Зани ҳами акай ҳами маид бидастай бародаро, занаш бидастай. Барои ҳам қадар ана ҳуам хеле раҳматбоӣ кард, хеле миннатдорӣ кард, дуо кард. Алҳамдулиллоҳ ана и акамонам миннатдорӣ кард. Худованд баракатон та, зинда бошен, дар амони Аллоҳ бошен. Худованд ҳамата нигаҳбон боша. Ина акай Зафар. Ина ҳазор раҳмат ба ҳама. Ина ҳама бародаро. Садин аэропорт. Ина Акбаршо, ина груз 200 ра овардем, ина бародаро ама ҷамъ шидагиян. Масад Худо раҳмат мағфиратш куна. Ина иншааллоҳ ки ҳамин рӯз соат 4 мепара. Ина